салом бинандагони азиз, сархати хабарҳост манзуратон аз студияи марказии радио Зуди. Имрӯз 30 апрел тақдими хабарҳоро идома медиҳам. Консули сафорати Тоҷикистон дар Русия бо гурӯҳи аз сохтмончуни тоҷик дар маҳалли корашон мулоқот кардааст. Ин суҳбат дар пай он сурат мегирад, ки мақомоти рус ба муҳоҷирони тоҷик барои қонунӣ кардани ҳузурашон дар Русия то 30 июни имсол муҳлат доданд. Анвар Ибодзода бо шаҳрвандони Тоҷикистон дар бораи авфи муҳоҷирон, қонунигардонии иқомат ва напайвастани онҳо бо гурӯҳҳои ифротӣ суҳбат кардааст. Ба қавли манба, консулгарӣ ба сохтмончиён як миқдор маводи ғизоӣ ҳам кӯмак намудааст. Зимнан ин шабу рӯз дар хадамоти муҳоҷирати вилояти Москав навбатпоиҳои тӯлонӣ ба амал омадааст. мусоҳибони радио Зудӣ бо фиристодани навор гуфтанд, аксарияти муҳоҷирон барои гирифтан ва ё дароз кардани муҳлати патент дар назди бинои хадамот субҳи худро шом мекунанд.